тамоми нафарон новобаста ба ҷинс ба ороишгари мӯй эҳтиёҷ доранд. Салом тамошобинони азизи шабакаи Баҳористон. барномаи навбатии касби ман аст аз шабакаи дӯстдоштаатон. манзури шумо айни замон сужаи ромуда намудаем ки шумо метавонед бо қаҳрамони барнома аз наздик шинос шавед. таваҷҷӯҳ мекунед. бинандагони азиз, агар шумо дар варзишгоҳҳои кишварамон дар сари мухлисон ин ё он рамз ва ё нақши парчами давлатии Тоҷикистонро мушоҳида намудед, ҳайрон нашавед. Ин маҳсули заҳмати қаҳрамони барномаи мо аст, ки бо хоҳиши мизоҷон чунин амалҳоро иҷро мекунад. баҳодур ҳасанов 28 феврали соли 1996 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. баъд аз хатми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ҳуҷҷатҳояшро ба коллеҷи технологии шаҳри Душанбе супорида, онро ба ҳайси сартарош хатм менамояд. баҳодур бо ороиши мӯи миёни наврасон маъруф аст. тасвири ин расмҳо кори саҳлу осон нест, зеро барои он заҳмати зиёд ва бодиққат будан лозим аст. бояд қайд кард, як амали нодуруст метавонад тамоми заҳмати сартарошро барбод диҳад. худи ӯ аз ин касби интихоб намудааш розӣ аст ва ифтихор низ дорад. ҳарчанд нафароне ҳастанд, ки ба кори қаҳрамони мо зиданд, аммо худи ӯ мегӯяд, ҳар нафарро барои коре сохтаанд. нисбати ҳамкорон ва мизоҷон хушмуомила аст. муносибати хуб дорад. муштариҳо ба табассум пешвоз мегиранд, ва ба табассум ҷавоб медиҳанд. ҳама вақт хизмати муштариҳо хурсандона кор мекунанд. маслиҳатҳои хуб метиҳанд нисбати кор, мақсад барои пешравӣ, нақши нигор кардан дар сар, расм кашидан, яъне тасвир кардан, ҳама вақт нишон медиҳанд. мехоҳад касби худро дар оянда сай қарор диҳад ва дар тамоми мамлакатҳо худро муаррифӣ намуда ифтихори давлату миллат бошад. сабаби соҳибкасб шудани ман бобоям буд, мегӯяд ӯ. қаҳрамони мо на танҳо фикри худро, балки фикри дигаронро низ мекунад. зеро ба гуфтаи ӯ мехоҳад ҳама соҳиби касбу кор ва зиндагии хуб бошанд. дар оянда нақша дорад мактаби махсуси сартароширо кушода, шогирдони махсуси худро тарбият намояд. дар ҳақиқат барои соҳибкасб шудан бояд заҳмат кашид, зеро нафари соҳибкасб ҳамеша хушбахт ва дар ҷомеа ҳамчун шахси манфиатбахш арзёбӣ мегардад. чуноне ки бузургон мегӯянд, касб омӯзӣ раҳест андар замон, мушкили мардумро кӯмак расон. таваҷҷӯҳ ба идомаи барнома. назди сартарош агар рӯзешда 10 муштарӣ биёяд, 10 муштарӣ ҳар якташ хислати худша дорад, ки мақсад барои ҳар якташ муомилаи хуб кунем. қисми зиёди хурдсолон тасвирда ҳавас доранд, завқ доранд, ки ай муҳит вобастагӣ дорад. мақсад шуморо хушомадед мегӯем ба барнома ва ташаккур бар он ки даъвати моро пазируфтед, ба барнома меҳмон шудед. нахустин суоли ман ба шумо чунин аст, ки интихоби касб ихтиёрӣ буд ё ин ки бо хоҳиши волидон? рости гап, кӯдакимда вақт ами 16-15 солагимда дарс мехондум, мактаб мерафтам. аз мактаб мегирифтам аз дарсу. хай ақалам дарс нахони, ягон касба ёд гир гуфта, фақат хонада ҷанҷол буд. баъд як рӯз бурда пеши як усто гуфт, ақалам аминҷа дар истокани як ҳафта агар маххуд шид ёд мегирем. як моҳ якним монда ёд гирифтам, усто шида. инақати устодам 1 сол хонда. дар Федератсияи Россия рафтам, 7 сол кор карда, бо омада Тоҷикистон ба корма ва пеш бурда кор кардам. яъне дар Тоҷикистон боз фаъолиятро идома дода истодаед. беҳтарин салом бошед. хуб, соли дигар ба шумо чунин аст, ки мегуфтед, ки ҳар нафар метавонад сартарош бошад. одамое ки аз 4 сол меистанд, 5 сол меистанд, аз дасташон намебиёяд, ёд намегиранд. бисёр шогирдҳои ман 48-49 та шогирд тайёр кардагӣ, 70% кор мекунад, ёд гирифтагӣ 2 моҳ дарс медиҳанд. якан аз худи одам вобастагӣ дорад. агар хоҳиш дошта бошад 2 моҳда ёд мегирад. агар хоҳиш надошта бошад, чанд соле ки вай масалан таҳсил бикунад, ман фикр мекунам ки манфиатбахш нест. саломат бошед.
хуб, суоли дигари ман ба шумо чунин аст ки мушкилии касби сартарошӣ дар чист? акн рости габи аз худи усту вобаста аст. агар меҳнат накунад, заҳмат накашад, вай мутахассис шуда наметавонад. беҳтарин. хуб, мегуфтед ки ҳангоми кам кардани мӯи сар оё ҳолати мӯй муҳим аст ё ин ки на? вақте ки мӯи сар тоза бошад, осон аст кор кардан. вақте ки агар тоза набошад, барои устои ин душвор аст. аз ҳамин сабабам тозагӣ лозим аст. зиёд мӯи сари равғанӣ ба ман душворӣ мебиёрад. бале, ман кӯшиш мекунам ки ба хатогӣ роҳ натиҳам. оё ороиши мӯи сар ба пешрафти замона ягон алоқамандӣ дорад ё ин ки не? бале, ҳар сол ороиши нав пайдо шуда мегирад. аз Федератсияи Русия мебиёяд. масалан солҳои пеш зиёд аз ҳамин ороишҳои нав набуданд. бо рафти замон ороишҳои нав пайдо шуданд. ҳар як ороиш ки пайдо мешавад, мо бояд зуд аз худ кунем. ташаккури зиёд, беҳтарин. фарқияти сартарошхона аз барбершоп дар чист? хеле фарқияти калон дорад. масалан занонуда умуман мумкин нест диромадан барбершоп, барои он ки унҷо ҳама мардакҳо кор мекунанд. дуюмаш асбоб, чизе ки барбершоп асбоб дорад, масалан асбобҳои барбершопро аз дигар давлатҳо мебиёранд. масалан аз кадом давлатҳо? масалан аз Америка мебиёранд, аз Германия, барои чӣ ки унҷо асбобҳои аз ҳама беҳтарин ҳамҷо бо мекунад. сартарошхонада ҳастанд, асбобҳои беҳтаринам ҳаст, лекин ваё арзонанд ва бисёр намебаранд. қати ваё ним сол кор мекунед, масалан бисёр. ман чандта асбоб дорам, бисёриш 4 сол 5 сол шид истифода мебарам ва бо ин асбобҳо мо метавонем ороишро назм кунем. дохили сартарошхона аз барбершоп фарқ дорад ва нархҳошам фарқ дорад. ороишҳое ки барбершопда мекунанд, сартарошхонада наметавонанд. сартарошхонада хай бисёр усто акн намехонанд. масалан устода шогирд местанд, ёд мегиранд 1-2 моҳ, баъд меранд кора сар мекунанд. барбершопода устош масалан якум диплом бояд гирад, хонад, ягон хориҷа рафта кор карда бинад, аз хориҷа Тоҷикистон биёрад ягон ороиши нав. хуб, муштариёни шумо зиёдтар калонсолон ҳастанд ё ин ки хурдсолон? рости гап бисёр кӯдакҳо мебиёяд, барои он ки ман масалан бисёр нақшакашӣ мекунам. кӯдакҳо инро дӯст медорад, худатон медонед, ва ин кора худамам дӯст медорам. барои аз тахти дил ҳамин кора мекунам ки кӯдак ба маъқул мешавад ва худамам кӯдакро назм мебинам, қачиш бозӣ мекунам. баъде ки ороишро карда шидам, як чиз падарка мекунам, ягон киндер метиҳам. барои бисёр кӯдакҳо маро назм мебинам, бисёр кӯдакҳо мебиёянд пеши ман. бештар кӯдакон ба шумо кадом расмро пешниҳод мекунанд ки ба сари онҳо тасвир кунед? ҳамае ки расмҳое ки ба ман нишон метиҳад, ҳавоия ман тасвир карда метавонам, лекин ягон бор акси одамо тасвир накардам. вале мехоҳам ин амалро иҷро бикунам. беҳтарин, саломат бошед. бояд як чиз дигарро қайд бикунем ки ороишгар бояд ҳатман ғайр аз оне ки ба омӯхтан шуғл меварзад, бояд дар назди ягон кас ба ҳайси шогирд ҳадиақал якчанд вақт истад то ин ки ороишро хуб аз худ бикунад. ҳар нафар муштарие ки ба назди ин ё он ороишгар меояд, вақте ки ин ё он аксро пешниҳод мекунаду ороишро дархост мекунад, бояд он мутахассис аз уҳдаи ҳамон ороиш ба хубӣ барояд, ба фикри ман. хуб, саломат бошед. суоли дигари ман ба шумо чунин аст: як ороиш чӣ қадар вақтро мегирад? рости гап ин аз ороиш вобаста аст. ман масалан одат кардагӣ ки 10 дақиқада метавонам пас кунам, 20 дақиқада метавонам пас кунам. албатта ки аз ороиш вобаста аст. ҳар як ороишре ки нишон метиҳанд бисёр манбаъ ним соат вақтро мегирад, вале дар ин вақт метавонем ки як ороишро назм бикунем. ҳастанд мизоҷоне ки ба шумо акси ин ё он футболбоз ё ин ки ҳунармандро пешниҳод мекунанд ки яъне ороиши ҳаминро шумо ба ман бикунед? бале, бисёр саволи аҷоиб додед. рости гап бисёр кӯдакон, бисёр калонсоло мебиёянд, ман ба сурат нишон метиҳам. масалан сурати ягон футболиста нишон метиҳад, Криштиану Роналду, масалан Месси нишон метиҳад, мегӯянд акам хеле ороиш кунед. мо мекунем, и ягон ҷои қиндӣ надорад. чӣ хеле ки худатон медонед, ози асри 21 бисёр одамо мешинанд хона ба ягон ороиш мекунад ки омада нишон диҳад, амхари ороишро мекунем. баъзе ороишҳо аз байн рафтанд ва ҷои унро ороишҳои нав гирифтанд. мо бештар бо хоҳиши муштариён кор мекунем, лекин манам хеле усто ҳастам ки ороиш назебад
ман вай кора намекунам ростига барои чӣ ки намезебад. воқеан ҳам касби ороишгарӣ касбе аст аз ҳар нафар ҳушёрӣ аввалан чусту чолок будан ва зиракиро бояд аз даст надиҳад, зеро дар сурати як хатои кӯчак ман метавонад ки ороиш аллакай вайрон шавад. дӯстони азиз, дар мавриди касби ороишгарӣ як сюжеро омода намудем. ин лаҳза якҷо тамошо мекунем ва дубора бармегардем ба студия. олимон чунин мешуморанд ки дар давоми 100 соли охир ороишҳои гуногун пайдо шуданд ки ҳамагон аз онҳо хуб истифода мебаранд. аслан барои сартарош омӯхтани тарзи дурусти рангубори мӯи сар ҳамвор кардани он муҳим арзёбӣ мегардад. имрӯзҳо мо ду намуди ороишгар занона ва мардонаро мушоҳида карда метавонем ки ҳамарӯза ба мардум хизмат мерасонанд. дар ин раванд мутахассисон тавсия медиҳанд ки бояд кӯдакон устои махсуси худро дошта бошанд, зеро хоҳиши онҳо тамоман аз калонсолон фарқ дорад. нафаре ин касбро дошта бояддастони моҳир диди нав дошта бошад. қабл аз оне ки сартарош ба кор оғоз мекунад, бояд дастонашро хуб шуста таҷҳизотҳоро зуд иваз намояд, зеро дар сурати истифода бари мошинаи махсуси сартарошӣ ба чанд нафар имкони сирояти якчанд бемориҳо эҳтимол аст. аз ин сабаб ҳангоми кор бояд онро зуд аз назар гузаронида бо маҳлулҳои махсус тоза кардан лозим аст. барои мутахассиси асир шудан шумо бояд донед ки истифодаи мошинаи сартарошӣ дар сурати тоза ва ё иваз накардан метавонад аз 10 нафарро беморӣ асаб кунад. ороишгар бояд фанҳои махсусро аз қабили химия, аз илми тиб, анатомия ва этикаи муоширатро бо муштариён дуруст ва хуб бароҳмонад. инчунин мутобиқ ба замона ороишоти навро омӯзад ва ба нафароне ки тавсия мехоҳанд бояд маслиҳатгари хуб бошад. хусусияти дигаре ки бояд аз уҳдаи он ҳар соҳибкасб барояд, ин донистан ва кор карда тавонистан бо таҷҳизотҳои гуногуни наву замонавӣ буда, инчунин масъулияти баланд доштан аст. гигиенаи шахсӣ барои ҳар нафар муҳим аст, аммо вақти кам кардани мӯи сар хуб мешуд бештар сартарош ба тозагӣ риоя кунад, зеро саломатии ҳар шахс ин боигарии давлат аст. мо танҳо ба нафароне ки ин касбро интихоб менамоянд чунин тавсия медиҳем ки ҳарчанд дар назари аввал оддӣ намояд, аммо на он аст ки баъзе аз нафарон гумон мекунанд. дар сурати дӯст доштани касбатон шумо метавонед ба муваффақиятҳои назаррас ноил гардед. таваҷҷӯҳ ба идомаи барнома. тамошобинони азиз, ёдорас бошед шумо барномаи касби манро тамошо намуда истодаед ва қаҳрамони барномаи навбатии мо Баҳодур Ҳасанов ҳастанд. шуморо хушомадед мегӯем бори дигар. ва суоли дигари ман ба шумо чунин аст ки оё ба назди шумо ягон нафари шинохта аз қабили ҳунармандон, ҳунарпешагон барои ин ё он ороиш меоянд ё ин ки не? бале, албатта бисёр хофизо мебиёнд, пеш аз консерт мебиёнд, масалан ороиш кардан. хеле бисёр ҳастанд ва ҳар рӯз мебиёнд. ҳамаш барои ман ранги бародаранд ва аз беғарзи барбершоп хурсандам ки ҳунармандону сарояндон ба назди ман мебиёнд ва ман кӯшиш мекунам ки ба онҳо хизмат расонам. ғайр аз касби сартарошӣ боз аз уҳдаи кадом касбҳо мебаред? пеш аз ин ман устоди рақси амрикоӣ будам. дарс медодам, кор мекардам, рақс мекардам, бисёр ҷойда баромад мекардам ва баъд ман касби сартароширо интихоб кардам. ба ман ин касб хеле махбуб шуд. ва шумо фаъолияти кориятонро дар ин касб идома додед? бале. саломат бошед. ташаккур зиёд. хуб, мехостем орзуи шуморо бифаҳмем ки шумо дар дил чӣ орзу доред? рости гап мехоҳам ки
чанд та барбершоп кушоям ва бо дигар давлатҳо ҳамкорӣ кунам. ният дорам ки шогирдҳои худама дигар хориҷо равон кунам, хонам, омӯзам, баъд омада Тоҷикистон ба хизмат кунад. ташаккур зиёд барои ки даъвати моро пазируфтед ва ба барномаи мо меҳмон шудед. раҳмати камол. ва дӯстони азиз, ин ҷо барномаи навбатии касби ман ба анҷом мерасад ва бовар дорем ки боз дуир ба як касби хело ҳам пуршараф ва пурмасъулият ба худ маълумот гирифтед. ва бори дигар ёдорас мешавем ки қаҳрамони барномаи навбатии мо буданд ороишгар Баҳодур Ҳасанов. шуморо бори дигар хушомадед мегӯем. агар мехоҳед дуир ба дигар касбҳо ба худ маълумот бигиред, пас пайваста барномаи касби манро аз шабакаи Баҳористон мунтазир бошед. ин ҷо барномаи навбатии мо ба анҷом мерасад. то барномаи навбатӣ тансиҳат ва хонаобод бошед. хайр.